якчанда маслиҳатҳои бузургам аст, маслиҳатҳои хубам аст. Истифода кунед то ин ки насли ояндаи халқи мо бузург шавад. якум чизе ки бояд фарзанд қати кор кунем барое ки фарзанд мотиватсия дошта бошад, динамик желание. қати вай дафтари хоҳиш. ҳамин дафтари хоҳиша бояд ки қати вай созед шумо. қати ҳамон фарзанд сохтан дар кора. Барои чӣ? обязательно қати ҳамин фарзанд ҳамин чизи сохтан дар кор якҷоя. ҳар як кӯдак орзу дорад. ҳар як кӯдак, ҳар як инсони ранге ки ману шумо орзуи калон дорем, кӯдакам орзу дорад. Якташ мехоҳад ки чӣ гум ягон хел бози шагирта гирад, ягонта либоси хушрӯ гирад, ягонта чӣ баъзеш планшету, телефону, компютеру ҳар чӣ мегирад. Тамоми кӯдак як орзу дорад. қати шиста ҳамон орзуҳои кӯдака ба қайд гиред. шишта нависта фуроед. чӣ орзуе ки кӯдак дорад, ҳамон орзуа нависта ба қайд гиред. ҳар як орзуе ки кӯдак дорад, ҳамаша нависта ба қайд гиред. баъд вақте ки вай ба қайд гирифтед, вай ҳамон чизе ки мехоҳад, вай бояд ки ба даст биёрад. дуруст? ин ҳамон чизе аст ки вай мехоҳад ки бошад дар дасти вай. анакун ҳамин чизе ки дар дафтари хоҳише ки шумо составид кардед, мумкин баъзеш мехоҳад ки шаҳр равад, баъзеш мехоҳад ки лагер равад, баъзеш мехоҳад ки ягон чиз дигар. Чӣ чизе ки мехоҳад, ҳамаша нависта фуред. Чӣ мехоҳӣ писарам? қати шишта нависта мегӯяд. Чӣ мехоҳӣ духтарам? анакун ҳамин чиза шумо истифода кунед барои мотиватсияи ин фарзанда сохтан. диққат. чӣ гуфтаги гап? ҳамин чиза истифода кунед барои мотиватсияи фарзанда сохтан. мана мисалан модарат ба доимо хона ба ёрдам карданги, ё ки мана ин илмата хонда омӯз, ё ки мана ин кората кун, ҳамин кората карди, мана ин желанет пайдо мешад, мана инаша карди, инаш пайдо мешад. чӣ ба? ҳамин кӯдак ба ҳар душа сохтан дар кор. мана мисол, конечно, мана шумо падару модар ҳастем, диламо месӯзад, мо мехоҳем ки сразу гирифта тием. мисол мегӯяд, ман мехоҳам ки мана мехел либосам гиред. хорошо, мо гирифта метием либос. ё ман мехоҳам ки телефонам гиред, мо гирифта метием. ё ки мегӯяд, ман мехоҳам ки планшет аст, як чиз аст, як чиз дига чизо, ҳам чиза ман ба гирифтед. хорошо, шумо гирифта метиед. нигоҳ кунед, ҳаёт аз чӣ вобаста, аз чӣ сохта шудаги? якум протсесс, то есть роҳе ки ба ҳамин чизи хоҳиш мебиёрад. дуюм натиҷа. ҳамин ду ба тақсим кунед. агар мисол одами калон ҳаёташ чӣ мехоҳад ки мошин гирад, мошини натиҷа. неки то мошин рафтана як определённый роҳа тай кардан дар кор кун. анами роҳа тай карда рафтанаш ин чи ай? роҳа тай карда рафтагиш ин процесс. роҳ гуфтам мегирем мо. роҳ. неки аввал то ҳамин роҳа нагузарӣ, натиҷа ба даст намебиёд. дуруст? ё ки шумо мехоҳед хона кунед. хона ки кардед, ин натиҷа. неки то хона кардана шумо як миқдор роҳе ҳаст, як миқдор результат карда рафтанатун дар кор. то есть пул кор карданатун дар кор, ягон ҷо меҳнат барое ки пул кор кунед ки хона харед, ягон ҳунар доштанатун дар кор. дурустме? ҳунар барои ва ҳунара доштан як ҷо ба таҷриба гирифтанатун дар кор. ин як вақт мегирад. барои ҳамин тамоми ҳамин орзуя ду ба тақсим мекунем. як қисми охираш ин натиҷа, а ин қисми 90% ин дига роҳе ки бояд шумо тай кунед то ба ҳамон мақсад рафтанатун. ҳамин чиза агар ки мисол тайёраша фарзанд батиед, мисол вай мегӯяд ки ман ба либос гиред, либоса гирифта метиед, вай роҳа рафтагиш некун. вай роҳа ки рафтагӣ нест, вай вақте ки одам роҳа рафтагӣ нест, майни сараш тайёр намешавад. ин чӣ гуфта гап? шумо натиҷа метиед дасташ ба. мана мисол баъзе падару модаре ки чизи тайёра метиҳад фарзандаш ба, нигоҳ кунед, сараш мегӯяд ки мошин гиред, мошин гирифта метиҳад, хуна гирифта метиҳад, ё ки ягон чи образование гирифта метиҳад, тайёраша гирифта метиҳад. вақте ки падару модар ина тайёраша гирифта дода мегирад, ҳамин роҳа вай фарзанд тай кардагӣ нест. вақте ки ҳамин роҳа вай тай кардагӣ нест, вай ӯҳдабуро намешавад, вай тавоно намешавад. чӣ ба тавоно намешавад? вай тайёрхӯр мешавад. диққат кардестед? вай тайёрхӯр мешавад, ҳамон меҳнати дигароам вай ҳис намекунад. меҳнате ки дигаро кардаистод, мисол ҳамон чизе ки ба падару модарам метиҳанаш қадр намекунад.
меҳнати дигарро вай назараш ба осон метобад. ин як қадра намекунад, мисол гӯем, ин як. дуюмаш ин ки ҳамон чизе ки даже падару модар мемонад ба авай, ҳамин чизе даже саришта карда нигоҳ дошта наметод. ман бисёр одамои сарватманде дидаги ҳастам, аз қишлоқи худамон сар карда то ҳамин Тоҷикистону ва то дигар давлатҳои бисёр одамои дидам ки сарватманд буданд, падару модарашон сарватманд буданд, чизи тайёр додан фарзандҳо. фарзандҳо мактаб миёна ки тамом кардан соҳиби мошину соҳиби хона буданд. неки ҳамин одамо ҳамон кардаги падару модара давом додан натоест, як саришта кардан натоест, ҳавай нигоҳ доштан натоест, чунки вай процесса намедонад ку вай роҳа тай кардаги нест ку вай чи аз дасташ нест мешавад. ҳозир ман решаи сухани ман дар он ҳаст ки шумо фарзандатуна калиде, ҳамин калиде ёфта диҳед ки тамоми мақсадҳош барасад, калиде ёфта диҳед ки тамоми орзуҳош ба рафта расад. нигоҳ кунед, вақте ки вай мегӯяд ман бояд телефон гирифта додан ё ки либос гирифта додан, вай не, ҳамин калиде дар дасташ доданатон дар кор ки ҳаёташ ба тамоми мақсадҳоша худаш ба даст овардан тоад. барои ҳамин қадар любой мақсад орзу нигоҳ кунем, ду ба тақсимаш мекунем. ин натиҷа охир, қисми аввалаш ин роҳе ки тай карда рафтан дар кор аст, қисми дуюмаш натиҷа. барои ҳам вақте ки фарзанд шумо мегӯед ки ман либосам гиред ё ки ягон чизи зебом гиред ё ки ягон техникам гиред ё ки ягон ҷо мана баред ё чи, ҳамона истифода карда, ина источники мотивация истифода карда мегӯед ки писарам ман ту мегирам чизе гуфта ки лекин ту мана ин чиза ёд гир, қабаташ ба қуш карда мондан гиред. аста фарзанд фаҳмидан мегирад ки барое ки ҳамин мақсад ба расӣ ту бояд ки як роҳа тай кунӣ. вай роҳа тай карда способносташа зиёд кардан мегирад. ҳунаре ҳамин мақсада ба даст овардан пайдо мешавад писаратон ба духтаратон ба. ман орзу дорам ки гумон мекунам ки ман нормально шумо фаҳмодан тонистам. ягон чиза ҳам ту фарзанд ба натиҳед, ягон чиза падару модаре ки ҳам ту метиҳад фарзанд ба ягон чи, вай фарзандаш ба ёрдам намекунад, вай фарзандаш хор мекунад. дар оянда вай фарзанд хор мешавад. ҳозир не, лекин дар оянда вай фарзанд хор мешавад. падару модар як умр дар пеши фарзанд нест, синну сол мегузарад, вай фарзанд самостоятельный буданаш дар кор. шумо бояд ки калида дар дасташ диҳед ки худаш ба орзуш расидан тоад. бо такрор мекунам, ҳамин ба мақсад расидана ду ба тақсим мекунем. қисми аввалаш роҳ, қисми дуюмаш натиҷа. роҳа ногузашта, натиҷа ба дасташ ба додан дар кор не. агар ки дасташ ба диҳед ҳичи намешавад. анакун дуюм вайаш аст, дуюм варианташ аст ки баъзе одамо роҳа мегузарад, мегӯяд натиҷа нест, кор мекунад, натиҷа нест, процесс ҳаст, результат нест. вақте ки натиҷа кор мекунад, натиҷа нест, одам рӯҳафтода мешавад. ҳамон фарзандтонам ҳамин чизҳо ба во мехӯрад. вақте ки шумо мегӯяд ки мана ин кора кун, ҳамин хел натиҷа ба даст биёр, баъд мана ин чиза ман ту ба гирифта метиҳам, вай мумкин ки мекунад намешавад, бо кардан мегирад намешавад, бо кардан мегирад. ҳамин муддат ба шумо бояд ки вай ба ҳамчун консултант, ҳамчун устоз дастгирӣ кунед ки рӯҳафтода нашавад. баъд майни сари вай мешунадам ки ҳаётам бам пага калон ки шудам, агар ки ягон кора кунаму нашавад, рӯҳафтода шудан дар кор не, мутахассиса ёфта аҳавай консултатсия гирифтан дар кор, аҳавай маслиҳат гирифтан дар кор. ҳамин методика ки майни сари вай мешинад, ҳамин методика як умра дар майни сари вай мемонад. барои ин чиз шумо истифода кунед. ин якум чизе ки мехоҳам ба шумо гӯям. значит аз чӣ сар мекунед? аз дафтари хоҳиш. дафтари хоҳиш ки намистед, медонед ки писаратон, духтаратон чӣ мехоҳад, фарзандатон чӣ мехоҳад, ба ҳамона истифода карда ҳамчун мотиватсия чизи даркория гуфтан мегиред, вай карда ёд мегирад. мана мисол мегӯяд ки курси компютер барафта компютер ёд мегирӣ, мана ин хоҳишат иҷро мешавад. як способност пайдо шуд. мегӯяд мана ин хоҳишата барои иҷро кардан забони англисия меомӯзӣ, ҳар рӯз 10 калима, ҳар рӯз 10 калима. 2 сол ба ҳамин фарзандатон идеална гап мезанад. ҳамин истоди фарзандҳои ман қариб ҳамаш на англисия гап мезанад, рӯза гап мезанад. ман ҳозирам намедонам, ман ҳамин хел тарбия кардам фарзандҳома. ту ҳамина меомӯзӣ, мана ин чизи хоҳишата бан гирифта метиҳам. ана вай уже як чиз ба меҳнат карда ба даст мебиёрад. вақте ки вай меҳнат карда ба даст овард, самое главное
ҳамон ҳунар мемонад вайба, ҳамон способност мемонад вайба. дуюмин чизе ки шумо бояд ки фарзанда ёд диҳед, формировать кунед мышление успешного человека. Чӣ гуфтагам? Шумо бояд ки фаҳмиши одами муваффақа тарбия кунед фарзандатонро. Агар ки шумо ҳамина тарбия намекунед дар рӯзгор, вай ҳаёт ба беҳад азоб мекашад. ҳаме чи аз фаҳмиш вобастагӣ дорад. одам ҳамон чизе ба даст мебиёрад ки фаҳмишаш ба мерасад. чизе ки шумо фаҳмишатон намерасад, ба даст овардан наметавонед ку. барои шумо ҳамон чизе ба даст овардан метавонед ки фаҳмишаш ба мерасед. барои ҳама қадам кор кунед аболаи фаҳмиши фарзанд. чӣ хел кор мекунед аболаи фаҳмиши фарзанд? чӣ хел кор бурдан дар кор аболаи фаҳмиши фарзанд? мисол, ҳама вақт ман чӣ кор кардаги фарзандҳои худамро барое ки фаҳмишошон ба ҷо шавад ки муваффақ шудан хуб аст, чем камбағал мондан, неудачник мондан, ман чӣ кор кардам? ман гирифтам фарзандҳома бо як дусета ҷианома мошин ба шинона гардондам шаҳра. гардонам, нишон додам мардуме ки дар зимистон роҳ ба кор карда истодааст, кори хунукӣ ба кор карда истодааст, азоб ба бурдам бозор нишон додам, одамое ки мардикорӣ карда истодааст, азоб кашида истода, бурдам нишон додам, ҳар куҷо аввал кори сиёя нишон додам, кори дастакӣ, физический труд, кори дастакӣ, кори сиёя нишон додам. гуфтам мана ин бачаам кори сиё, мана ин кори сиё. баъд гардонда бурдам кори идорашиноя нишон додам, идора биштагӣ. гуфтам бурдам як офис, диди мани одамо диди офис бишта кор карда истодааст, ин диққат карда бин, ин чизе ту бояд фаҳмӣ. гардона гирифта бурдам дига корхонаи давлатӣ ба, мана ина диди, мана ин корхона, мана диди, мана ин хел одам, мана ин хел илм омӯхтагӣ, авраза мана гирифтагӣ, мана ҳамин хел уралим ба зиндагӣ дорад. ҳамин даромади оилие ки мерад зиндагиша таъмин мекунад. гардона нишон додам муаллимо, детский сад, духтуро, ҳар куҷо гардона нишон додам. бо гардонда гирифта одам сеюм ҷое ки бурда нишон додам, ин кабинети бизнесмен, кабинети роҳбаро, кабинети бизнесмено, даже кабинети якта руководители банк бурдам. мана ино бизнесмен, ино чӣ кор мекунад? мана ино корхонаи сохтагӣ, системаи сохтагӣ. анакун нигоҳ карда бин, мана ино бо системаи сохтагиш ба рӯи система кор мешавад. ино хонда боло ба буромадагӣ, бо бисёртар хондагӣ, система сохтагӣ. гардонда аввал нишон додан гирифтам, багашта бурдаму дигар ҷойдага ба обични бомжоеку, бомжои араххӯрою, маними қадди куча бездомни одамо, бехонаи бедар, вай оя бурда нишон додам, ҳамаша бурда нишон додам. гуфтам мана ино ҳаст, ҳамин тур ин як табақаи одамо, инаша нишон додам. баъз компютер дар омада аз ютубу компютер дига ҷо ҳаёти 10 будем ё 20 будем хеле ҳаёти ҳама мардуми сарватмандтарини дунё нишон додам. чӣ хел воз умр бурда истодам. 4 табақа ба ҳамин чи 4 зина ба тақсим шуд. 5 та зина ба тақсим шуд. якум поён багӯям бомжои ваё фурӯмада, бехонаю, бедару беҳичӣ. дуюм табақа дар омадан одамое ки кори сиёҳатӣ бандан, кори меҳнати сиёҳатӣ. сеюм табақа дар омадан одамое ки оилахӯранд, маълумоти олӣ доранд. чорум табақа дар омадан одамое ки бизнесменанд, кора ташкил карда ҳастанд. панҷум табақа дар омадан одамое ки сарватманди бузург ҳастану инвестор ҳастану, мана ин хелчи уже миллиардеру миллионеру, мана ино нишон додам ҳам чиза. мақсади асосӣ ман чӣ буд? пеш аз оне ки ина бурда нишон диҳам, пурсидам, якта ҷианома пурсидам, калоншавӣ кӣ мешавӣ? гуфт ки калоншавам гаишник мешавам. дигараша пурсидам, духтарша ту кӣ мешавӣ? гуфт ки ман муаллима мешавам. а як дигаш пурсидам, ту кӣ мешавӣ? гуфт ман таксист мешавам. ҳамаша пурсидан гирифтам дия, ба пурсидам чӣ ба ту таксиста вибор кардӣ? гуфт дадом таксист мешавам. хоб ту чӣ ба ин муаллима вибор кардӣ? ман бибим муаллима, манам муаллима мешавам. баъд хулоса ба омадам ки ҳамин инсон ҳар чизе ки чашмаш қадди мебинад, ҳамон ба ҳавас мекунад. ҳамон чизе ки намебинад, вай шиба ҳавас кардан наметавад, орзуам кардан наметавад. кадом бузурги мо гуфтаги одам набинад, аз куҷо одам шавад. ин беҳад бузург суханин, беҳад бузург. хулоса ба омадам ки ҳамин одам чашмаш ба дидаги чизе орзу мекунад, надидагиша орзу наметавад кардан. баъд чӣ кор кардам ман? гирифта гардондам.
بعد از همین سخنهای، بعد از همین صحبت، بعد گرفته گردوندم همین جاهایی که گفتم شما، با همین جا گردوندم. بعد آورده شنوندم و با از سر نفس سر کردم. تو کی میشی؟ تو کی میخوای شدن؟ تو کی میخوای؟ باور میکنید یگان تاش دیگر نگفت که من تاکسیست میشم یا که این کار وای بمیرم. بسیارترش من میخوام که بزرگ شوم، من میخوام که شخص توانا باشم، من میخوام که عالم باشم، من میخوام که известный باشم، من میخوام که президент бошам, ман мехоҳам ки кӯдако ҳаме хеласку публичные профессия вибор мекунад. Ман мехоҳам ки кӯдако, ман мехоҳам ки дунё ба машҳур бошам, ман мехоҳам ки миллионеру миллиардер бошам. Тост диде як бор экскурсия кардаги ман ҳамин қадар кор додам. Баъд ҳамин хел хулоса омадам ки одам ба нишон додан дар кор. Анакун диққат кунед. Кӯдак ба шумо бояд гӯед, ман ин бомжу, ман ин чиза дидӣ? ин ба ҳаёташ ҳамтун мегузарад. Фақат фикраш банд аст ки ҳам як чи ёбам ки хӯрам ки гушнагӣ намурам, ё ки як ҷоям ки ҳамшаб шабам рӯз кунам. Мумкин ки ҳамин инсоне ки имрӯз ҳамчун бомжу бехона бедара, ҳаминам мумкин ки падару модар дошт, ҳаминам мумкин падару модараш нақ зиндагӣ дошт, лекин баъд аз падару модар ҳамин хел шудааст. ҳаминам дар назди падару модараш азиз буд, ҳаминам дар назди падару модараш эрка буд, лекин имрӯз ин хелай.